Истиқлолияти сартосарӣ, осоиштагию гулгулшукуфоӣ ва оромии фазои ин нигини сайёра, яъне Тоҷикистон аст, ки имрӯз ҳамаи самтҳои афзалиятноки хоҷагии халқ бо суръат рушд доранд. Ин лаҳза барномаи таҳлилию иқтисодии «Пешрафт» рӯи равзанаи телевизионҳои шумо, ки дар ноҳияи Рашт таҳия гардидааст, пешкаш мегардад. Ноҳияи Рашт яке аз ноҳияҳои табиию сайёҳии ҷумҳурӣ буда, дар масоҳати 4,6 километри мураббаъ масоҳат паҳн карда, 97 дарсади онро кӯҳҳои сарбафалаку ғанӣ аз моддаҳои табиӣ фаро гирифтаанд. Бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ дар 10 соли охир қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ пешрафти назарраси ин ноҳия бараъло аён гардида, симои ноҳия куллан дигар гаштааст. Дар ноҳияи мазкур пеш аз ҳама ба илму маориф таваҷҷӯҳ зиёд буда, ҷиҳати омода намудани кадрҳои баландихтисос ва мутахассисони варзидаи соҳаҳои гуногун аҳамияти назаррас дода мешавад. Дар ноҳия як донишкада, ду коллеҷ ва як литсейи касбӣ фаъолият менамояд. Мувофиқи маълумотҳои ба даст омада, сокинони ин ноҳияи дурдасти ҷумҳурӣ ба илму маориф ҳанӯз аз даврони гузаштаи таърих рағбати зиёд доштанд, ки то имрӯз чандин фарзандони фарзонаи миллат дар ин гӯшаи ҷумҳурӣ ба воя расида, дар рушду инкишофи илму маориф саҳми босазое гузоштаанд. Маҳз замони соҳибистиқлолӣ ва сиёсати маорифпарваронаю хиратмандонаи ҳукумати ҷумҳурӣ имкон фароҳам овард, то ин анъана бо бунёди чунин муассисаҳои замонавӣ ба талаботи замон ҷавобгӯ рушд намуда, дар омода намудани кадрҳои баландихтисос заминаи мусоиде фароҳам оварад. Бахусус дар донишкадаи омӯзгорӣ ва коллеҷи тиббии ноҳия имрӯз на ин ки фарзандони ин гӯша, балки ҷавонон аз дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, ҳатто аз хориҷи кишвар омада таҳсили илм менамоянд. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста талош бар он меварзад, ки баҳри рушду нумӯи кишвар тамоми имкониятҳои худро ба роҳ монад. Яке аз мақсадҳои асосии давлат ин таъмини зиндагии арзанда барои шаҳрвандону сокинони мамлакат мебошад. Ҳадафҳои стратегии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ яке аз он мақсадҳое маҳсуб меёбанд, ки самтҳои гуногуни хоҷагии халқро дар бар мегиранд: расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ва истифодаи самарабахши нерӯи барқ, раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ ва табдил додан ба кишвари транзитӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифат ва ҳадафи чорум ин саноатикунонӣ бо суръати кишвар маҳсуб меёбад, ки муваффақияти кишвари мо дар се ҳадафи аввал баръало аён аст. Ба роҳ мондани ин ҳадафҳо ва тарҳрезии дигар барномаҳои давлатӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар пеш аз ҳама дар он аст, ки тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ баробар рушд намоянд. Ноҳияи Рашт дар баробари дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ рушди бесобиқа ва пешравии назаррасро маҳз дар заминаи татбиқи ҳамин ҳадафҳои стратегии мамлакат ба даст овард. Роҳбари давлат борҳо таъкид намуданд, ки рушди мунтазами иқтисодиёти кишвар бе истиқлолияти энергетикӣ ва таъмини пурраи ҳамаи соҳаҳо бо нерӯи барқ ғайриимкон аст. Аз ин рӯ талошҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурӣ ҷиҳати самаранок истифода бурдани обҳои ҷумҳурӣ ва бунёди нерӯгоҳҳои хурду бузург сабаб гардид, ки мо ба истиқлолияти энергетикӣ расидем. Ноҳияи Рашт низ дар доираи ҳадафи мазкур бо сохта ба истифода додани якчанд нерӯгоҳҳои хурду бузурги обии барқӣ тавонист истиқлолияти энергетикии худро комил намуда, тамоми сокинони ноҳияро бо нерӯи барқи доимӣ таъмин намояд. Баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ дар қатори чор ҳадафи стратегие мебошад, ки ҳамчун вазифаи умумимиллӣ ва омили муҳими пешрафти кишвар шуморида шудааст. Ин ҳадаф сохтумону таҷдиди роҳҳои автомобилгард, оҳан, пулҳо, нақбҳо, фурудгоҳҳо ва дигар инфрасохтори нақлиётиро мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ дар бар мегирад. Дар ноҳияи Рашт, ки аз маркази он шоҳроҳи байналмилалӣ Ваҳдат Рашт гузашта, Тоҷикистонро бо кишвари дӯсту ҳамсоя Қирғизистон мепайвандад, ҳадафи мазкур хеле хуб татбиқ гардидааст. Маҳз ҷиҳати бунёд ва таҷдиду аз навсозии роҳу пулҳои ҳудуди ноҳия Нақши соҳибкорони маҳаллӣ назаррас буда, аз ҷониби соҳибкорони оилаи Сияровҳо зиёда аз 42 километр роҳҳои марказӣ ва 6 километр роҳҳои ҳудуди деҳаи Поҷи Поён асфалтпӯш гардида, дар яке аз ҷойҳои душворгузари дарраи Камароб бунёди роҳи автомобилгард ва як пули мутобиқ ба стандартҳои муосир ҷараён дорад. Амалӣ шудани чунин лоиҳаҳо дар ноҳия имкон дод, ки ҷиҳати беҳтар намудани фаъолияти нақлиёт, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ, рафту омади аҳолӣ ва ҳамлу нақли бор, таъмини бозор бо мол ва мустаҳкам намудани робитаҳои нақлиётии ҳудуди ҷамоатҳои ноҳия шароити мусоиде бошад. Таъмини амнияти озуқаворӣ аз ҷумлаи ҳадафҳои афзалиятноки стратегии давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Дар ин бобат баҳри расидан ба ҳадафи мазкур мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт дар ҳамбастагӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ пешрафти истеҳсолоти кишоварзиро омили муҳимтарини таъмини амнияти озуқаворӣ дар ноҳия маънидод карда, ба ин мақсад масъалаҳои истифодаи оқилонаи замин, баланд бардоштани ҳолати мелиоративӣ ва ҳосилнокии он, содироти меваю сабзавотро аз ҷумлаи вазифаҳои аввалиндараҷаи хеш ҳисобиданд. Дар ин замина ҷиҳати таъмини пурраи амнияти озуқаворӣ, рушд додани боғдорию занбурпарварӣ ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёди инфрасохтори сайёҳиро дар яке аз мавзеъҳои дури дарраи Камароб соҳибкори маҳаллӣ Шоев Маҳмадроиб иқдом гирифтааст. Ин соҳибкор аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаи мавзеъҳои дурдасти ноҳия боғҳои интенсивӣ бунёд намуда, инчунин дар мавзеи мазкур занбурпарвариро низ ба роҳ мондааст. Дарраи Камароб, ки аз имкониятҳои сайёҳӣ ғанӣ аст ва рушди аз буда бештари сайёҳиро талаб дорад, соҳибкори маҳаллӣ Шоев Маҳмадроиб ҷиҳати ҷалби сайёҳон ба ин мавзеъ аллакай ба бунёди инфрасохтори сайёҳӣ шурӯъ кардааст. Ин қадар ободоние, ки шумо дар яке аз мавзеъҳои дурдасти ноҳияи Рашт кардед, масалан дар яке аз мавзеъҳои баландкӯҳ, чӣ водор кард, ки шумо дар ҳамин хел ҷо масалан ин қадар боғдорӣ ва инфрасохтори сайёҳиро бунёд карда истодед? Хай, мо дар оинаи нилгун баромади ҷаноби олиро шунидем, ки барои рушди сайёҳӣ ва деҳот суханҳои бисёр олиқадр гуфтанд. Ин ба чӣ мо расид? Ин имрӯз 2 сол аст, ки мо барои ин шуда боғи нав бунёд карда истодем. Ҷойҳои рушди сайёҳӣ мана ҳозир хишту оварда оҳиста оҳиста рост карда истодем, ки ин яке аз иншооти асосии инфраструктури ҳозиразамон ба ҳисоб меравад. Албатта, ин бо дастгирии ҷаноби олӣ аст. Ба суханони он аст, ки мо водор шудем, ки бояд ватани худро, диёри худро обод созем. Ин ба гумони ман бояд ҳар як ҷавонмард, ҳар як шахсе, ки дар ин диёр зиндагӣ мекунад, ба ин табиат назар афканад ва ин табиатро муҳофизат кунад. Ташаккури зиёд. Воқеан, як чиз дигар, ки айни ҳол ҳар дуи мо дар баландии 1580 метр аз сатҳи баҳр баланд дар дараи Камароб қарор дорем ва ин боғе, ки айни ҳол дар ин ҷо аст, ба фикри ман, ягона боғе, ки дар ҳамин симо дар сатҳи баҳр ин қадар баланд дар ҷумҳурӣ, ба фикри ман, агар рай кунем, нест. Ва инфрасохтори сайёҳие, ки шумо дар ҳамин дараи дурдасти Камароб дар ноҳияи Рашт, масалан, чӣ қадар инфрасохторе, ки мо дар поён вай кардем, ана ман дар ин ҷо сохта истодааст, доир ба ҳамин инфрасохтор мегуфтед, ин инфрасохтор дар чӣ гуна шакл? Ҳозираш дар ҳаракат дорем, ки тезтар боғҳо бунёд шаванд ва хонаҳое, ки барои одамоне, ки сайёҳон мебиёянд, инҳоро дар арсаи кори саршавӣ ҳастааст. Мо боварии комил дорем, ки то моҳҳои сентябр яке аз онҳо ба истифода дода мешавад. Ва имрӯз мо боғе, ки шинондем, 1500 ниҳоли крипсон шинондем, себи сурх, ва зиёда аз 200 ниҳоли шафтолу, зиёда аз 800 ниҳоли гилос. Ва ини имрӯз мебинед, ки дар ин ҷо бисёр ниҳолҳое ҳастанд, ки мо бо тайёрӣ дидаистем, ки тирамоҳ онро ба дигар ҷо гузаронем, шакли боғро васеъ кунем. Ин ҳама ҳозир манзиле, ки шумо дидаистед, зиёда аз 10 гектару 60 сотих аст. Ҳамин як ҷангалзор буд. Пеш вақт дар ин ҷо мардум зиндагӣ мекард. Ин деҳот номаш Нӯҳбоғ астай. Беҳад боду ҳавои хуб, манзараҳои хуб, шароҳҳои оби софу тоза дорад. Мо ҳаракат мекунем, ки ҳамин ҷоро обод кунем, ки баъд аз Гузаштагони мо аз коре ки мо кардем, оянда фарзандони мо баҳра баранд, як дилгармӣ пайдо кунанд, ки ҳамин хел падарони мо, бобиёни мо дар ҳамин кӯҳсори баланд, ки аз сатҳи баҳр 1580 метр, ин қадар меҳнатҳои хуб кардагӣ ҳастанд. Албатта, мо боз имрӯз хоҳиши бисёр дорем, ки ҷаноби олӣ моро бисёртар тарафдорӣ кунаду дастгирӣ кунаду ғамхорӣ кунад, ки мо бо бисёртар ҳаракату ҷиддуҷаҳди бисёр кунем. Мана имрӯз бинед, ки тракторҳои калон овардем, техникаҳои пурҳашамат омодаи кор ҳастанд ва имрӯз борон камтар ғам дода истодааст, лекин мо 1700 метр роҳи нав кушодем. Ҳамаш ба хотири ободии ҳамин диёр, ҳамин ватани мост, ки дараи Камароб як гулгулшукуфон шаваду манзараи зебо шаваду ки аз давлатҳои хориҷӣ омада як лаҳзае ки худшона ҳис кунанд, ки ҳамин хел диёри обод вуҷуд дорад. Албатта, ин ҳамаш бо дастгирии ҷаноби олӣ аст, бо суханони меҳрубоне аст, ки мо дилгарона ба ин кор омода ҳастем. Дар ноҳияи Рашт қариб ки ҳамаи намудҳои дарахтони мевадиҳанда аз қабили себ, нок, чормағз, олуча, зардолу, шафтолу, тут, гелос, ангур, бодом ва дигар намуди дарахтон мерӯянд, вале таъму лаззат ва сифати меваҳои ноҳияи Рашт аз дигар минтақаҳои Тоҷикистон фарқкунанда аст. Имрӯзҳо ҳадафҳои асосӣ ба монанди таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва истифодаи самарабахши нерӯи барқ, аз бунбасти коммуникатсионӣ баровардан ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолии мамлакат ба ғизои хушсифат, инчунин вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул ҳамчун ҳадафҳои стратегӣ интихоб шуда, нақшаи гузариши кишвар аз шакли аграрӣ саноатӣ ба саноати аграрӣ дар кишварамон амалӣ гашта истодааст. Рашт аслан ноҳияи сайёҳӣ ва аграрӣ саноатӣ буда, дар доираи ҳадафи чоруми стратегии ҳукумати мамлакат, саноатикунонии босуръат, мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия бо баррасии як зумра лоиҳаҳои нав дар якҷоягӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ ҷиҳати коркарди канданиҳои зеризаминӣ ва бунёди корхонаҳои коркарди меваю сабзавот дар нақша доранд то соли 2021 Раштро ба ноҳияи саноатию аграрӣ табдил диҳанд. Дар доираи ҳадафҳои мазкур ва истиқбол аз 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ, корҳои созандагию бунёдкорӣ дар ноҳия ба шиддат ҷараён дошта, бо қомат афрохтани биноҳои маишию фароғатӣ дар маркази ноҳия ва ҷамоатҳои атрофиён шукӯҳу шаҳомати симои ноҳия рӯз ба рӯз тағйир ёфта истодааст. Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сияриён, ки роҳбари он соҳибкори маҳаллӣ Шоев Раҳматулло маҳсуб меёбад, бо ташаббуси навбатии худ дар кӯчаи Сарипули шаҳраки ғарми ноҳия дар масоҳати 4 гектару 71 метри мураббаъ корҳои ободониро роҳандозӣ намудааст. Дар мавзеи мазкур корҳои бунёдкории беморхонаи ташхисию табобатии муосир ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ, меҳмонхона, маркази савдои боҳашамат, тарабхона, нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ, ҷойи таъмиру шустушӯи автомобилҳо ва бунёди биноҳои истиқоматии баландошёна бо суръат ҷараён доранд. Баъди анҷоми корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои мазкур зиёда аз 200 нафар сокинон бо ҷойи кори доимӣ таъмин мегарданд, мегӯяд соҳибкори маҳаллӣ Шоев Раҳматшоҳ. Инчунин ӯ иброз менамояд, ки дар заминаи иншоотҳои мазкур азм доранд то 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёди як зумра корхонаҳои истеҳсолиро низ ба роҳ монанд. Дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳукумати ноҳия ва соҳибкорони маҳаллӣ ҷиҳати рушд додани самтҳои афзалиятноки деҳаҳои дурдасти ноҳия камар бастаанд. Маҳз дар доираи ҳамин ҳадафҳо корҳои бунёдкорию созандагӣ шурӯъ аз маркази ноҳия то дурдасттарин деҳаи он ҷараён дорад. Дар ҷамоати деҳоти ҳоити ноҳия роҳбарияти ҷамоат дар якҷоягӣ бо соҳибкорони ватандӯсти маҳал ҷиҳати рушду нумӯи ҷамоат ва ҷалби бештари сайёҳон камар баста, Роҳҳои ноҳамвору таъмирталаби ҷамоатро шағалпӯш карда, корҳои созандагию бунёдкориро дар ҷамоат вусъати тоза бахшиданд. Дар маркази ҷамоат ва деҳаҳои он дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёди толори варзишии замонавӣ, ҳамом, сартарошхона, маркази омӯзишӣ ва як бинои фароғатию маишӣ ҷараён дорад. Мо мардуми ҷамоати деҳоти Ҳоит ҳамин хел тасмим гирифтем, ки иншоотҳои ҷашниро то давраи 30-солагии истиқлолията ба итмом расонем. Ва инчунине ки шумо дар инҷа дида истоед, як толори варзишӣ, хоб, бо дарозии 20 метр дарозишаш, ҳаҷми паҳмияш 13 метр, бо ташаббуси ҳамин мардуму соҳибкоро мо вай карда истем, ҳашар тариқи ҳашар қатъи ҳамин сохтмони мо рафта истодааст. Ва инчунин як сохтмони ҳамоми замонавӣ, ки бо тамоми таҷҳизоташ, бо сартарошхонаву бо ҳамоми замонавӣ, бо гасниса дар ӯ тарафи деҳаи дигар, дар деҳаи Шаҳидон ин чунин ин сохтмонам рафта истодааст. Ва як синфхонаи иловагӣ дар деҳаи Ярхичи боло, ки дар тарафи деҳаи Ярхич ҳастак, инчунин бо ташаббуси мардум, бо сарҷамъии ҳамин мардум вай карда истанд. Ва мо мардуми Ҳоит, вақте ки ҳамин рушди деҳот эълон намуданд Пешвои муаззами миллат, мо вай кардем, эълон гирифтем, тамоми мардум қатъи ҳамсӯҳбат шудем, маҷлисҳо гузарондем. Мардум ҳамаш бо як дарки баланд, бо як рӯҳияи баланд вай кардан, иқдом гирифтанд, ки албатта ҳозир ҳамин деҳора ҳамаш рушд кунанд, кӯчаҳошро рушд кунанд. Мақсади мардумам мақсадшу тенҷию ободию пешравӣ аст мардуми ҷамоат. Ҳадафҳои стратегии мамлакат то кадом андоза дар ноҳия амалӣ шудааст, мо ба шумо маълумот додем ва ин лаҳза дар меҳмонии муовини раиси ноҳияи Рашт қарор дорем, муҳтарам Шарифзода Ҳамдулло. Мехостем фаҳмем, ки дар ҳамин се ҳадафи стратегии мамлакат, яъне баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, то кадом андоза дар ноҳия амалӣ гаштааст ва чӣ натиҷаҳоро ба бор овард, ва инак ҳадафи чорум, саноатикунонии босуръат. Сараввал мехостем доир ба ҳамин се ҳадафи стратегӣ андешаи муҳтарам муовинро бишунавем ва баъдтар доир ба бармегардем ҳадафи чорум. Саломат бошед. Албатта, чуноне ки қайд кардед, ноҳияи Рашт низ дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ватани азизамон рушду инкишоф ёфта, рӯз ба рӯз сатҳи некаҳолии мардум хубтару беҳтар мегардад. Зери сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз мардуми ноҳияи Рашт низ бо шукргузорӣ аз фазои озоду осудаи ватани азизамон ҷиҳати саҳмгузорӣ намудан дар раванди корҳои ободонию созандагӣ саъю кӯшиш намуда истодаанд. Бояд тазаккур дод, ки дар доираи стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои то давраи 2030 дар ноҳия аллакай марҳилаи дуюми амалишавии барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳия қарор амалӣ шуда истодааст. Барномаи аввала агар ба давраи солҳои 2012-2016 дар бар гирифта бошад, барномаи имрӯза амалӣ шуда истода давраи солҳои 2016-2020 дар бар мегирад, ки имрӯз амалишавии барномаҳо дар доираи се ҳадафи асосии стратегие, ки аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардида буд, амалӣ шуда истодаанд. Ва дар ин давра бояд тазаккур дод, ки дар доираи барномаи аввала 103 иншоот мавриди амал истифода қарор гирифтанд. Маблағи умумии лоиҳаҳои амалишуда бояд тазаккур дод, ки зиёда аз 105 миллион сомонӣ ва 19 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медод, ки амалишавии ин барномаи мо мувофиқи таҳлилҳо ва мониторинг гузаронда шуда зиёда аз 90 фоизро ташкил медиҳад, ки ин нишондиҳандаи беҳтарин аст. Ва албатта дар ноҳия имрӯз ҷиҳати расидан ба ҳадафи аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар, таъмини амнияти озуқаворӣ, корҳои муайяне ба анҷом расонда шуда истодаанд, аз ҷумла ҳамасола зиёд шудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти озуқаворӣ, яъне маҳсулоти кишоварзӣ, аз ҷумла картошка ва мева ва дигар намудҳои зироатҳо ва маҳсулотҳои кишоварзие, ки дар ин минтақа афзалиятнок мебошад. Ҳамасола рӯз ба рӯз ҳаҷми истеҳсол зиёд шуда истодааст. Вобаста ба амалишавии ҳадафи дигари стратегӣ, яъне баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ, чуноне ки мо шумо шоҳид ҳастем, бо ғамхориҳои бевоситаи Пешвои муаззами миллат имрӯз Аз ҳудуди ноҳия шоҳроҳи Ваҳдат Рашт сарҳади Ҷумҳурии Қирғизистон мегузарад, ки бевосита барои амалӣ шудани ин ҳадаф, барои расидан ба ин ҳадаф шароитҳои мусоид фароҳам меорад. Албатта, аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт низ дар доираи саҳмгузорӣ, ҷиҳати саҳмгузорӣ намудан ба ин амалишавии ин ҳадафҳо корҳои муайяне ба анҷом расонида мешаванд. Аз ҷумла соли гузашта як чизро қайд кардан ба маврид аст, ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо ҷалби бевосита саҳмгузории бахши хусусӣ ва соҳибкорон дар ҳудуди ноҳия ва минтақа зиёда аз 42 километр роҳҳо асфалтпӯш карда шуданд, ки ин ҳам яке аз самтҳои беҳгардонӣ баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ мебошад, ҷиҳати беҳгардонии сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ мебошад. Ва чизи дигаре, ки қайд кардан ба маврид аст, албатта, дар доираи барномаҳои дарҷгардида мо пешниҳод намудаем амалишавӣ ва амалӣ намудани 10 адад лоиҳаҳо вобаста ба таъсис додан ва вобаста ба ташкил кардани сохтмони нерӯгоҳҳои хурди барқии обӣ, ки бевосита барои мардуми деҳот ҷиҳати рушди минбаъдаи ин соҳа мусоидат хоҳад дар кард. Доираи ҳадафи сеюм. Дар доираи ҳадафи сеюм, яъне ки истиқлолияти энергетикии кишвари азизамон. Ва албатта, вобаста ба амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 май соли 2018 рақами АП 1059 оиди омодагӣ ҷиҳати дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ноҳияи Рашт низ бо қарори раиси ноҳия аз 1 июни соли 2018 рақами 357 нақшаи чорабиниҳо таҳия гардидааст. Нақшаи чорабиниҳои зикргардида иборат аз 225 банд мебошад, ки аз ин 206 банд тааллуқ доранд ба сохтмони иншоотҳои гуногуни хизматрасоҳои гуногун. Аз ҷумла дар ин нақшаи чорабиниҳо амалӣ намудани 76 иншоот барои соҳаҳои иҷтимоӣ, хуб, 34 иншоот барои соҳаи варзиш, рушди соҳаи варзиш, хуб, 24 иншоот оид ба таъмиру беҳсозии роҳҳо ва обу каналҳо ва инчунин 22 иншоот сохтмони биноҳои маъмурӣ ва хонаҳои хизматӣ барои кормандони соҳаҳои гуногун, хуб, 12 иншоот таъмин намудани оби нӯшокӣ ва чоҳҳои амудӣ, 12 иншоот вобаста ба таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ, ки бевосита дар доираи ҳадафи чоруме, ки аз ҷониби Пешвои муаззами миллат дар паёми навбатиашон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки саноаткунонӣ бо суръати кишвар, пешниҳод гардид, 12 иншоот, 12 корхонаҳои истеҳсолӣ дар давоми то соли 2021 ба нақша гирифта шудааст. Ва албатта, амалишавии иншоотҳои зикргардида дар соли 2018 аллакай мо 50 иншооти то таъиноти гуногунро мавриди истифодаи умумӣ қарор додем. Ва имрӯз дар давоми соли 2019 бошад, тибқи нақша бояд ки амалишавӣ дар зиёда аз 80 иншоотҳо корҳо оғоз гарданд. То ба имрӯз аллакай зиёда аз 70 иншоот корҳои сохтмонӣ оғоз гардида идома доранд ва бо суръати хуб. Ва албатта, итминони комил дорем, ки бо амалӣ гардидани ин иншоотҳо ва нақшаҳои пешниҳод гардида сатҳи некуаҳволии мардум боз ҳам беҳтару хубтар мегардад, ҷиҳати расидан ба ҳадафҳое, ки дарҷ намудем, вобаста ба ҳадафҳои асосии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки шароитҳои мусоид фароҳам оварда мешавад ва рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳияи Рашт ҳамчун як минтақаи дурдасти ватани азизамон дар баробари дигар минтақаҳо таъмин карда мешавад. Кадом нақшаву лоиҳаҳо дар доираи ҳадафи чорум аллакай баррасӣ шудааст, ки дар солҳои оянд амалӣ хоҳад шуд? Бале, чуноне ки қайд гардид, албатта, ҷиҳати амалӣ намудани ҳадафи чоруми стратегӣ дар ҳудуди ноҳия аллакай нақшаи чорабиниҳои муайян таҳия ва тарзизӣ гардидааст. Ва албатта, мо нақшаи таҳияшуда дар доираи имкониятҳо ва захираву он имкониятҳои мавҷудаи дохили ноҳияро ба инобат гирифтем. Аз ҷумла имрӯз, агар вай маълумот вай бошад, имрӯз дар ҳудуди ноҳия сохтмони корхонаи истеҳсоли хишти пухта аллакай дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. Имсол Мо ба нақша гирифтаем, ки дар ҳудуди ноҳия бояд ки корхонаи истеҳсоли яке маҳсулоти ғизоӣ, яъне макарон, анҷом расонида шавад. Корхонаи коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, яъне меваву сабзавот, бояд ки дар ноҳия амалӣ карда шавад. Ва инчунин ҷиҳати таъмин намудани занону бонувони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва беҳтар намудани шароити зиндагии онҳо, аллакай дар соли 2019 дар ҳудуди ноҳия сохтмон ва ба истифода додани корхонаи калони дузандагӣ ба нақша гирифта шудааст ва аллакай корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот идома доранд ва итминони комил дорем, ки то баргузории ҷашни 22-юмин солгарди Ваҳдати Миллӣ ин иншоот низ мавриди истифодаи умум қарор хоҳад гирифт. Албатта, ҳадаф аз амалӣ намудани ин корҳо ва амалӣ намудани ин иншоотҳо, албатта, пеш аз ҳама таъмин намудани мардум бо ҷойи кори доимӣ ва беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии онҳо, дар ин замина баланд бардоштани иқтидори иқтисодии минтақаҳо ва инчунин ғанӣ гардондани буҷети давлатӣ мебошад. Ва итминони комил дорем, ки он нақшаву ҳадафҳое, ки гузошта шудаанд, амалӣ мешаванд ва он дастуру супоришҳое, ки Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти маҳбуби кишварамон барои расидан ба зинаҳои баланди иқтисодиву иҷтимоӣ, барои ноил гардан ба зинаҳои боз ҳам баландтар ва дар сатҳи байналмилалӣ баланд бардоштани мақому мартабаи Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардиданд, ҳар яке мо саҳми арзандаи худро мегузорем. Мехостем бифаҳмем, ки саҳми соҳибкорон дар рушду нумӯи ноҳия имрӯз дар кадом сатҳ аст? Ташаккури зиёд. Албатта, чуноне ки дарҷ кардем, имрӯз аксарияти иншоотҳое, ки мо ба нақша гирифтаем, метавон гуфт, ки зиёда аз 50 фисади иншоотҳое, ки ба нақша гирифтаем, аз ҷониби соҳибкорон амалӣ карда мешаванд. Ва ине ки худи соҳибкорон соли гузашта зиёда аз 42 километр роҳҳои ҳудуди ноҳияро мунфарш кардаанд, инам як нишондиҳандаи беҳтарин аст. Ва ин иқдом имсол, соли ҷорӣ низ идома хоҳад ёфт. Аз ҷониби соҳибкорон соли ҷорӣ боз амалӣ намудани чор лоиҳа ба ҷиҳати асфалтпӯш намудани роҳҳои маҳаллӣ ва ҷумҳуриявӣ ба нақша гирифта шудааст ва итминони комил дорем, ки соли ҷорӣ ин иншоотҳо низ мавриди амал қарор хоҳанд гирифт. Ва умуман, дар маҷмӯъ, робитаи бевосита мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо соҳибкорон беҳад зич ба роҳ монда шудааст. Соҳибкорон дар ҳама самтҳои соҳаҳои хоҷагии халқ, албатта, саҳмгузор, дастгири бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия мебошанд. Сарбаланд бошед. Сипоси беҳад, муҳтарам Шарифзода, барои маълумотҳои бисёр ҳам муҳиму саривақтӣ ба бинандаи мо. Истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати сартосарӣ, ободию тинҷӣ аст, ки имрӯз, масалан, соҳибкорони маҳаллӣ дар ҳамбастагӣ бо мақомотҳои иҷроияи ноҳия метавонанд, ки ҳар гӯшаи ин ноҳияро ободу зебо намоянд. Бинандагони гиромӣ, барномаи «Пешрафт» дар ҳамин ноҳияи Рашт шумораҳои худро ба анҷом намерасонад. Мунтазир бошед барномаи таҳлилии сиёсии «Пешрафтро» дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат. То суҳбату дидори дигар дар барномаи «Пешрафт», хайр, бинандагони гиромӣ.